дар солҳои ахир аз тарафи баъзе ашхоси ки ба ҳизби наҳзатии ислом шомил шуданду мехоҳанд ки ба фикри худашон ба мардум хубӣ меоранд, бисёр корҳои хиёнатҳое ки карданд, ин хиёнатҳо нобахшиданист. ба монанди Саид Юнуси Истаравшанӣ ё Кабирие ки худро ҳамчун мусулмон мегиранд. Мо чандборҳо аз оинаи нилгун дар телевизионҳо шоҳид шудем ки чандин инсонҳое ки дар ҳамон солҳои ҷанги шаҳрвандӣ фарзандашона аз даст доданд, ё ин ки падару модарашона ё як оилавӣ ҳатто ҳалок шуданд, ҳатто ҷасадашона ҳам дигар ёфт нашуд. Мана ҳамон ҳодисаҳои нангине ки солҳои масалан ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ агар мо дар телевизион аз оинаи нилгун бинем, дили одам реш мешавад ки мусулмонӣ ин тавр нест. ҳамон занҳою мӯйсаведаҳое ки масалан омада даъват мекарданд ки масалан фарзанди маро бурди барои таълим гуфта истода ё ҳамон ҳизбат ба шомил кардӣ, хани фарзандам гуфта истода, вақте ки онҳо гӯем талаб мекарданд вай дигар ҳеҷ чиз гуфта натавониста истода баромада мерафт. Мо ин ҳизбро ҳамчун ҳизби динӣ намедонем, яъне дар ислом худаш ҳизб нест.